ассалому алайкум тамошобинони азизу арҷуманд. нашри барномаи иттилоотии ахборро мустақиман аз телевизиони Тоҷикистон манзуратон мегардонем. мустақилияту соҳибихтиёрӣ барои миллати тоҷик арзиши муқаддасу таърихӣ ва сарнавиштсоз ба ҳисоб меравад. бо ба даст овардани истиқлоли давлатӣ дар ҳаёти миллати озодаву созандаи тоҷик саҳифаи наве кушода шуд. тамоми пешравиҳои Тоҷикистон пеш аз ҳама дар натиҷаи татбиқи сиёсати муваффақу дохилу хориҷии пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон истиқлолу озодӣ, сулҳу оромӣ, суботи сиёсӣ, ваҳдати миллӣ ва иттиҳоду сарҷамбии халқи тоҷик ба даст омаданд. истиқлолият тантанаи хират ва андешаи миллати солору кӯҳанбунёди тоҷик, оғози марҳалаи навини давлатдории миллӣ, омили иттиҳоду сарҷамъии мардуми фидокору ватандӯсти мо, василаи муҳимтарини ҳифзи асолату ҳуввияти миллӣ ва муҳимтар аз ҳама нишонаи возеҳи ҳастии миллат ба шумур меравад. истиқлоли ватани муқаддасу бештосо Тоҷикистони ободу озод бо гузашти чанд моҳи дигар 33 сола мешавад. Он ба дарахте мемонад, ки аз тӯфонҳои сиёсиву иҷтимоӣ солим берун омад ва акнун тануманду устувор буда рӯз то рӯз қавитар мегардад. аммо ин дарахт ба таври ҳамешагӣ ба нигоҳубини мо ниёз дорад. бояд онро бо тамоми вуҷуд дӯст дорем, бо меҳру муҳаббат ба пеш ба сӯи фардои аз ин ҳам беҳтар қадам ниҳем. шукр бояд кард, ки баъди 1100 сол мо давлатдор шудем ва баъди 1100 сол иқтисодоти миллии Тоҷикистон пайдо шуд. маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ ва ҳамчун муҳосибот, ҳамчун ҳисоби миллӣ ки дар талаботи созмони милали муттаҳид ҷой дорад, яъне ки доро шудем. Тоҷикистон бо шарофати истиқлол ва оромиву амният ба дастовардҳои бузургу назаррас даст ёфт. миллати тоҷик ки асосан миллати ободгар ва тараққихоҳ аст, мушкилоти аз берун таҳмилшудаи нооромиҳои дохилиро ба зудӣ пушти сар гузошта роҳи бунёдкориву созандагиро пеш гирифт ва бо муттаҳид шудан зери сиёсати дурбинонаи пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон рӯз то рӯз ба сӯи пирӯзиҳо роҳ мепаймояд. истиқлол барои миллати мо неъмати бузургу таърихист. ин арзиш ҳаёту дунёи моро рангину пурҷило намудааст. истиқлоли имрӯзаи мо муҳимтарин асосе ҳаст, ки моро чун сипар аз тамоми падидаҳои манфӣ ва номатлубе ки ҷаҳони имрӯз дар шакли фаъолиятҳои сиёсии гурӯҳҳои алоҳида, манфиатҳои геополитикии кишварҳои бузург имрӯз дар ҷаҳон ин шиддатро ба вуҷуд овардааст. ин сипаре аст, ки ҳамин истиқлол, шинохти истиқлол ва асосҳои маънавии истиқлол ки ба таърих ва фарҳанги бузурги мо такя мекунад, моро ҳимоя мекунад. мағз ва асоси сиёсати давлати мо, сиёсати президенти мо қабл аз ҳама манфиатҳои миллӣ аст. қабл аз ҳама манфиат ва саодату хушрӯзию зиндагии хуби ҳар фарди ҷомеаи мо аст, ки ба анъанаҳои гузаштаи мо такя мекунад ва сабки зиндагии имрӯзаи мо, сабки зиндагии сиёсӣ, зиндагии урфии мо ҳам дар ҳамин ҷода ҷараён дорад ва дар саргаҳи ин таҳаввулоти азиме ки дар рӯзгор, дар зиндагии маънавӣ, дар зиндагии урфии мо қарор дорад, воқеан шахсияти шукӯҳманди президенти мо қарор дорад, ки бо ҳама таҷрибаҳои бузурги таърихӣ миллатро ба роҳҳои бузурги худсозӣ, худафрӯзӣ ҳидоят мекунад. аз он ҷо ки истиқлоли иқтисодӣ танзимкунандаи истиқлоли сиёсист, ҳукумати Тоҷикистон дар ин замина корҳои зиёдеро ба анҷом расонда, барномаву стратегияҳои мушаххасеро татбиқ намуда истодааст. дар ин росто метавон ба 4 бахш роҳ, энергетика, амнияти озуқаворӣ ва саноат ишора кард, ки бо таваҷҷӯҳ ба аҳамияташон мавриди таваҷҷӯҳи махсуси давлат ва мардуми Тоҷикистон қарор доранд. дар замони соҳибистиқлолӣ дар раванди амалишавии ҳадафҳои
استراتژی مملکت همه ساحه‌ها رشد نموده، سطح و صفت خدمترسانی و زندگی مردم به مراتب بالا رفت. با نگاه واقع بینانه به سازندگی‌ها و بنیادکاری‌های امروز در می‌یابیم که در حقیقت طی سال‌های استقلال قدم‌های بزرگ در راه پیشرفت و شکوفایی کشور گذاشته شده است. طی بیشتر از 13 ساله طرح‌های بزرگ در تاجیکستان به اجرا رسیدند که کسی درباره‌شان فکر نمی‌کرد و یا سالها روی کاغذ می‌خوابیدند. در جهان معاصر تهدید و خطرها زیادند و آنها می‌توانند به رشد باثبات اقتصادی و اجتماعی، امنیت و آرامی و صاحب استقلالی ما مانع ایجاد کنند. برای حفظ دستاوردهای حیاتاً مهم ما باید از پیشتر دیده زیرک و هوشیار و وطندوست و خودشناس باشیم. با مقصد حفظ ارزش‌های تاریخی و فرهنگی خلق تاجیک، تجسم رکن‌های مهم دولتداری، باز هم بلند برداشتن حس خودشناسی ملی و در ذهن و شعور شهروندان مملکت خصوصا نورسان و جوانان تقویت بخشیدن اندیشه استقلال و آزادی در پایتخت مملکت شهر دوشنبه میدان و مجسمه استقلال بنیاد گردید. میدان و مجسمه استقلال رمز دولتداری ملی تاجیکان، میدان اساسی و مرکزی قلب پایتخت، کعبه امید تاجیکستانیان و تاجیکان جهان گردیده در اینجا رمز استقلال و آزادی که خواهش و تلاش ملت سربلند تاجیک است گذاشته شده است. ظفر خیمزاده، بهادرستم، دوشنبه، اخبار. با استقبال جشن 35 سالگی استقلالیت دولتی در جماعت شهرک ناحیه یاوان بنیاد و از نوسازی 96 انشاءات به نقشه گرفته شده. تا امروز 11 انشاءات مورد استفاده قرار گرفته است. ادامه موضوع در گزارش نوبتی. раванди созандагӣ ву бунёдкорӣ бахшида ба истиқболи ҷашни бошукӯи миллӣ 35-умин солгарди истиқлолияти давлатӣ дар ноҳияи ёвон мароми тоза гирифта, сокинон дар ҳама самтҳо корҳои назаррасеро анҷом дода истодаанд. дар ҷамоати шаҳраки ёвон бахшида ба ин саҳнаи таърихӣ сохтмони 96 иншооти гуногун таъинот ба нақша гирифта шуда, марҳила ба марҳила бунёду ба истифода дода мешавад. тавре иттилоъ доданд, аз ин шумор аллакай 11 адади он ба истифода дода шуда, дар дигар иншооти ҷашнӣ корҳои сохтмонӣ ҷараён дорад. бахшида ба ҷашни 35 солагӣ дар ҷамоати шаҳраки ёвон 96 иншооти ҷашнӣ ба нақша гирифта шудааст. то ҳол 11 иншоот пурра ба итмом расида мавриди истифода ва баҳрабардорӣ қарор гирифта шудааст. инчунин дар боқимонда иншоотҳо корҳо бо маром идома дорад. мавриди зикр аст ки имрӯз таваҷҷӯҳи соҳибкорон ба бунёди биноҳои серошёнаи истиқоматӣ ва меҳмонхонаву марказҳои савдову хизматрасонӣ бештар буда, ҳамасола теъдоди онро ба маротиб меафзоянд. дар идомаи корҳои созандагӣ дигар иншооти самти фаъолияташон гуногун низ бо маром идома дошта, дар ин замина бо саҳми сокинони маҳаллӣ майдончаҳои бозии кӯдакона сохта шудааст ки ин имконоти хубе барои ба бозиву истироҳат фаро гирифтани насли наврас мебошад. ҳамзамон имрӯзҳо ҷиҳати таъмини кӯчаҳо бо қубурҳои обгузар, нишастгоҳҳои сарироҳӣ ва сарсабзии канори роҳҳо низ диққати махсус зоҳир гардида, дар аксар маҳаллаҳои шаҳрак ин тадбир роҳандозӣ гардида истодааст. тамоми сокинони маҳаллаҳо пурра ба корҳо ҷалб карда шуданд. тамоми роҳравҳои ҳудуди ҷамоати шаҳраки ёвон бо саҳми сокинони маҳал ва соҳибкорони маҳал сохта ба истифода дода шуданд. дар воқеъ имрӯз масъулин дар ҳамбастагӣ бо сокинону соҳибкорон бо дарки баланди меъмориву шаҳрсозӣ амалҳои ободониро ҳамаҷониба ба роҳ монда, вобаста ба талаботи пешбинӣ гардида корҳои созандагиро анҷом медиҳанд. ҳамасола ки дар ноҳия шумораи аҳолӣ зиёд мегардад, бо назардошти ин соҳибкорон бунёди манзилҳои истиқоматии баландошёнаро бештар ба роҳ мемонанд. дар ҳамин раванд бо саҳми соҳибкори маҳаллӣ абдулло раҷабов сохтмони бинои 12-ошёнаи истиқоматӣ бо назардошти маркази хизматрасонӣ ва дигар иншооти муосир оғоз гардида, дар он корҳои бунёдӣ бо маром идома дорад. бинои баландошонаи сохтмонӣ дар ноҳияи ёвон ба баландии 12 ошона мебошад ки дар ҷойгиршавии 1-2 метраш мағоза бояд ҷойгир шавад. мақсади асосии бунёди манзилҳои истиқоматӣ дар он аст ки вобаста ба ҷашни 35 солаги истиқлолият, яъне ки мо кӯшиш дорем ки ҳамин объектро бо сари баланд супоем. бояд гуфт ки маркази ноҳияи ёвон ки макони асосии вориди меҳмонони дохиливу хориҷӣ маҳсуб меёбад, 4 меҳмонхона фаъолият дошта, барои боз ҳам баланд бардоштани сатҳи хизматрасонӣ дар назар аст ки то ҷашни истиқлолияти давлатии кишвар дар самти сайёҳӣ инфраструктури соҳаро мукаммал созанд. Самандар Шоев, Искандари Саид, ноҳияи ёвон, ахбор. идомаи ахбор.
кишоварзони ноҳияи Шуғнон дар 48 гармхона ба парвариши сабзавот машғул буда дар фаровонии маҳсулот саҳми арзанда мегузоранд. Сокини деҳаи Миденшори ноҳияи Шуғнон Моҳира Ашурмамадова дар масоҳати 120 метри квадратӣ гармхона бунёд намуда, аз он дар як сол 3 ҳосил ба даст меорад. гузориш дар ин хусус. парвариши ниҳол ва таъсиси гармхонаҳо дар шароити иқлими Бадахшон як манбаи муҳими даромади софи хоҷагидорон маҳсуб меёбад. Дар ин замина аз ҷониби сокини деҳаи Миденшори ҷамоати деҳоти Пошиневи ноҳияи Шуғнон Моҳира Ошурмамадова дар масоҳати 120 метр квадратӣ гармхона таъсис дода шуд, ки амасола аз ин гармхона миқдори муайяни кабудӣ ва бодерингро гирифта ба фурӯш мебарорад. гармхона 20 метр дарозӣ дорад, 6 метр паҳноӣ дорад. 15 موی مرد کشت میکنیم. اساسا در گرمخانه بودنی رو پرورش میکنیم. بعد کبودی نولی برای کشت سبزوات میشنونیم. همه ساله از این گرمخانه تو قریب که 8 تن حاصل میگیریم که این رو به مغازه های نزد امین جماعت به سبدو میبروریم. اگر پمیدور کش کنیم پمیدور قد میکشد لیکن حاصل نمیدهد چون که وی نم رو دوست نمیدارد. амасола дар гармхона парвариши кабудӣ, нигоҳбини бодиринг, помидор, пиёз, карам, гулҳои ороишӣ ва дигар сабзавот бароҳ гузошта мешавад. Имсол бошад кишти кабудӣ ва бодирингро бароҳ гузошта метавонад пас аз рӯёндани ҳосили дилхоҳ кишти такрориро бароҳ гузорад. Ин хоҷагидор замини назди ҳавлигии худро самаранок истифода бурда дар он барои парвариши сабзавоти барвақтӣ меваҷот ва бунёди гармхонаи хурдро бароҳ монда. Ба ин васила дар баробари таъмини хонавода бо сабзавоту меваҷот ва осили дилхоҳро ба бозор мебароварад. мо дар қитъаи як гармхона қарор дорем. дар гармхона бодирингу сабзавот аз давраи моҳҳои феврал март кошта мешавад, сар мешавад, тухмию ҳамаи инҳо ва аз моҳи ои охирои апрел аввалҳои май яъне сабзавот пурра мерасад ва оҳиста оҳиста аз ҳамин сабзавот тамоми мардуми ҳамин маркази ноҳияи Шуғнон истифода мебаранд. ташкили гармхонаҳо яке аз усулҳои хуб ва сердаромад барои деҳқонон ва ҳар як оила маҳсуб меёбад, зеро гармхона дар мавсиме ки маҳсулотро омода месозад дар он айём на ҳама имкони истеҳсоли онро дорад. бо мақсади ба танзим даровардани нархи маҳсулот ва дастрасии шаҳрвандон дар дилхоҳ фасли сол бо сабзавот дар вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон бунёди гармхонаҳо дар майли афзудан дорад. имрӯзҳо кишоварзони ин минтақа аз ду нави гармхона, гармхонаи доимо амалкунанда ва мавсимӣ истифода мекунанд. бунёди гармхонаҳо ба сокинони деҳот имконият медиҳад ки онҳо бо ҷои нави корӣ таъмин гарданд ва ҳамзамон истеҳсоли сабзавоти тару тоза дар фасли тира моҳу зимистон дучанд шавад. моҳираи тоҳир, муборакшои Рустам, ноҳияи Шуғнон, ахбор. идомаи ахбор. давоми соли равон дар шаҳри Исфара бо иқдоми аҳолӣ 16 километр роҳҳои маҳаллӣ пурра асфалтпӯш карда шуд. гузориши Собир Аюбӣ. аз қадимулайём ободониву созандагӣ пешаи мардуми тоҷик буда бо дастуру ҳидоятҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллии пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон сокинони шаҳри Исфара ба амалҳои созандагиву бунёдкорӣ ҷараёни тоза мебахшанд. боиси қаноатмандист ки саҳмгузории сокинону соҳибкорони маҳал дар маъракаи ободониву созандагӣ аз ҷумла мунфаршкунии роҳу кӯчаҳо ба анъанаи нек табдил ёфта мардуми меҳнатқарини шаҳр баҳри татбиқи дастурҳои раҳнамунсози пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон талош варзида саҳми худро дар пешрафти диёри маҳбуб ва гулгулшукуфоии тоҷикистони азиз мегузоранд. дар ин радиф сокинони деҳоти Навгилим низ иқдоми неку шоистаро пеша намуда дастҷамъона барои ободии маҳаллии зисти хеш аз ҷумла мунфаршкунии роҳҳо камари ҳиммат бастанд. ин ташаббусу иқдомоти созанда аз ҷониби сокинони ободкори деҳ
деҳа соҳибкорони ватандӯсту саховатпеша дастгирӣ ёфт ва дастҷамъона мунфарш кардани роҳҳои дохилии деҳа оғоз гардид. сокинони деҳа мегӯянд ки саҳмгузорӣ дар ободии сарзамини аҷдодӣ кори савоб ва қобили дастгирӣ аст. ҳоло корҳои мунфаршкунии роҳҳои дохили деҳавӣ аз ҷониби муассисаи нигаҳдории роҳҳои автомобилгарди шаҳр бо маром идома дошта, дар доираи ин ободкориҳо зиёда аз 4 километр роҳҳои деҳа мунфарш карда мешаванд. имрӯзҳо аҳолии аҳлу тифоқ ва соҳибкорони ватандӯсти ҷамоати диҳоти Навгилем кӯшиш доранд ки ин иқдоми некро дар дигар деҳаҳо низ идома дода ҷашни бузурги 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистонро бо дастовардҳои муносиб истиқбол гиранд. сокинони деҳа шурӯъ шудани раванди таъмиру азнавсозии роҳҳоро нишони сарҷамъиву якдигарфаҳмӣ ва устувории сулҳу субот дар ҷомеа ва якмаромии сохторҳои давлативу ҷомеаи шаҳрвандӣ дар самти ободу зебогардонидани диёри маҳбуб арзёбӣ намуданд. саҳмгузорӣ дар ободонии маҳал хоса таъмиру навсозии роҳҳо кори хайру савоб буда, сокинони шаҳри Исфара дар ин амали нек саҳм мегузоранд. бояд гуфт ки танҳо давоми 6 моҳи соли равон бо дастгирии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳр саҳми соҳибкорони маҳаллӣ ва сокинон мунфаршкунии зиёда аз 16 километр роҳҳо дар маркази шаҳр ва деҳоту шаҳракҳо ба анҷом расонида шудааст. сокинони шаҳру деҳоти Исфара талош доранд ки минбаъд низ баҳри таъмини иҷрои дастуру ҳидоятҳои пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз тамоми имконият истифода бурда барои обод намудани зодгоҳи худ ва дар маҷмӯъ Тоҷикистон саҳми назаррас гузоранд. Собир Аюбӣ, шаҳри Исфара, ахбор. соҳаи боғдорӣ дар ноҳияи Рашт рушд намуда, тибқи нақша соли ҷорӣ боғдорон 40 000 тонна мева ба даст хоҳанд овард. Идигули Маҳмуд гузориш медиҳад. дар ноҳияи Рашт майдони боғҳо дар ҳама шаклҳои хоҷагидорӣ зиёда аз 4649 гектарро ташкил намуда, бо афзоиши майдони боғҳо истеҳсоли меваҳои хусифат дар соли гузашта 34 000 тоннаро ташкил намуд. аз ҷумла дар раванди барномаи рушди соҳаи боғдорӣ хоҷагидорон давоми 5 соли гузашта беш аз 421 гектар боғҳои замонавӣ бунёд карданд. афзоиши майдони боғу истеҳсоли мева асосан ба хоҷагиҳои деҳқонӣ рост меояд. аҳли заҳмати хоҷагиҳо аз масоҳати 3038 гектар боғҳои дар ихтиёрашон буда оқилонаву самаранок истифода бурда, зиёда аз 6000 нафар саҳмдорон ҳамасола ҳосили фаровони мева ва дигар намуди зироатҳои кишоварзиро истеҳсол мекунанд, ки фаровонии маҳсулот боиси пешрафти иҷтимоиву иқтисодии ҳар як хонавода ва таъмини бозорҳои кишварамон бо меваҳои хусифат мегардад. дар ноҳияи Рашт зиёда аз 3000 хоҷагиҳои деҳқонӣ фаъолият дошта, саҳмдорон ҳамасола аз заминҳои дар ихтиёрашон буда ҳосили фаровон истеҳсол мекунанд. самти фаъолияти хоҷагиҳои деҳқонӣ асосан боғдорӣ, ниҳолпарварӣ, картошкакорӣ, ғаллакорӣ ва дигар намуди зироатҳои кишоварзиро дар бар мегирад. солҳо боз аҳли заҳмати хоҷагиҳои деҳқонии мурод аз майдони боғу заминҳои дар ихтиёрашон буда ҳосили фаровони мева ва дигар намуди зироатҳои кишоварзӣ истеҳсол мекунанд. мо ҳамин замин як замини сӯхтагӣ бигем беҳосил буд. мо ҳамира ба урда гирифтему дар муддати инака 8 сол ина ҳам боға бунёд кардем. ҳосили хуб мегирем. имсол хай бода ҳаво камтар хунук омад, ҳами гул рехт. ҳосил бад нест. ба мардуми ноҳияи Рашт боғдорӣ беҳтарин мафият аст. ҳами аксарияти мардуми ноҳияи Рашт ба ҳамин боғкорӣ машғул аст. айрӯи ҳамин боғкорӣ мақсад рӯзи худшона мегузаронанд. дар боғи хоҷагӣ даҳҳо намуди дарахтони мевадиҳанда аз қабили себунок, муруд, олуча, гелос ва шафтолу мавҷуд буда. бо мусоид омадани боду ҳаво ва нигоҳбини ниҳолон аҳли заҳмати хоҷагӣ ҳосили фаровон истеҳсол хоҳад кард. дар байни қатори ниҳолон картошка ва дигар зироатҳо низ киш карданд, то аз ин ҳисоб эҳтиёҷоти хонаводаро таъмин кунанд.
در حدود جماعت دهاتی به نام نصرت‌الله مقسوم میدان باغ‌ها اساساً در زمین‌های بیکار خوابیده بنیاد کرده می‌شوند تا استحصال محصولات افزوده، بدین وسیله استحصال میوه و جای‌های نوی کاری زیاد گردد. باغداری یک شغلی ورزیده مردمی جماعت دیهات نصرت‌الله مقسوم به شمار می‌رود که مردمی مهنت‌کش ما با مهنت حلال خود با سنوک و سیب‌های با صفت خود سطح بازارهای جمهوری را با میوه تامین نموده از حاصل این زندگی خود را پیش میبرند. این حال در حدود جماعت دیهات نصرت‌الله مقسوم 650 گکتار باغ موجود میباشد که در همین سال 2024 1.5 گکتار باغی نو بنیاد کرده شد. شرایط و اقلیم محل برای رشد ساحه باغداری امکانات‌های زیادی داشته. دهقانان ناحیه رشت جد و جهد دارند تا دوره به دوره میدان باغ‌های زمانوی را از حساب زمین‌های بیکار خوابیده زیاد کرده در تامین بازارهای کشورمان با میوه‌های خوش‌صفت سهم ارزنده گذارند. ایدیگل محمود دادرجان میرزازاده برای برنامه اخبار از ناحیه رشت. тамошобинони азизу арҷуманд, ин буд барномаи иттилооти ахбор. таъсияту хонобод бошед.